салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Daewoo Nexia аст бародаро, солиш 96, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин бародаро чӣ хеле мебинед, состояниеш бениҳоят хубай, мотор, коробка ходовой соз, чашкорсам созан. Бародар дастурашона сум дар коре бо нархи арзон фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, нарша 14 000 сомон мега. Харидори аниқ бошад, биёй айпеш мега мошина бина, ҳай кина махол шава бо савдош мекуна. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо бародаро хечибег аст, солиш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибег, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш бениҳоят хуб. мошина бародаро барои худаш тайёр кардаги як бародар. состояниеш бениҳоят хубай, ходовойша нав кардаем, моторшам ҳолати беҳтарин даҳем, балонош ҳолати хуб, яксола ҳуҷҷат, утилизатсия кардаги, задни камера, передни. мошин бародаро бе ягон расходи камбудия, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 35 мега. номерош бародаро падаркаанд. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. каравани простой аст бародаро, солиш 95, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсале, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро як дастхатӣ гаштаги, мотор, коробка ходовойш созай, балонош 70%. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нарша 25 000 сомон мега. харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигари мо бародаро аспи фурӯшӣ ҳастай. видео камтар дар рӯстовар мо суратша тестар кардагим. асп бародаро 5 сола, тоиш боша 1 сола 2 моҳа. аспи беҳтарин бародаро, аҳлай, мақсад ки ягон камбудӣ надорад. бародар дастурашона сум дар корай, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нарша 15 000 сомон мега. қатъи тоиш бародаро. харидори аниқ бошад, биё мега бина, махол шав бо камтар савдо дорад. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби асп дастрас кунед. рақамҳои расида бародаро ватсапам дорам, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Vectra, солиш 95, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро нахаду ҳама 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, шаҳраки Гаровти бародаро, нарша 25 мега. харидори аниқ бошад, биё айпеш мега, бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экранда муроҷиат кунед
ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтани реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони навбатии мо бародаро хонаи фурӯшасе. Чӣ хеле ки навода мебинед, хонаҳо ҳамаша ремонт, сатвои ягон камбудӣ надорад, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. 3 дар хона ҳастад, 4 сотиқ замин. Банияи дарунӣ бародаро дар наздикиш масҷид, магазин, мактаб ҳастай. Хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. Нарша 300 000 сомон мега. Хайдори Алимуша биё мега хонаҳоро бина, маҳсулш аст, савдо мекунӣ мега. касони хайдор бошед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамахи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наводҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наврҳои оянда.